اینا دخترکو باز هم مبلای فسان اومده خواستم نوار گرفته شما دا نشانتیم بینین چه مدل فسان چای خشرو از بسیاری از اینا میگیرن نه نرخش چند سمایره اینا دیوانش از نشانتون میتیم چند 12000 доставка установка матраси оригинал. دیدن матрасش медицинский доставка установка 12000 сомон اینا دیوانش یک برکک بیننده چه کالونی خشروه ای با свет داره باینش мана марамат кас седа дар кора галаген доштай байну шифанерш хулоса 12000 сомон ина тумбучкош кати матрасаш медицинский матраси хели баландой хушрувош ина кас седа дар кора ҳатман рақамошон аст дар экран нависеншона доставкатон мекунанд и ҳам ис тумбучка дора ҳамуна нигоҳ кунед вай дора диден камуча бинен чӣ хушрувай ойнаш як шастай калони хушру бозори корвон бинои корвон сити якум ошёна назди амунат банк даена марамат биёен рақамашон ҳаст бинависен бо мефаҳмонантона иҷада духтаро нигоҳ кунед ваями спальни гарнитурои арзонам қиматам тамоми намуча меёбен аллакай чанд сол шид ма тавсия метим медонен ки чӣ қад чизошон хушрувай ва борошон арзонай спальни гарнитур ай ҳама арзонаш чанд смаяка дидена аз 4500 сомон сар меша нархи спальни гарнитур то чанд смара то 20000 сомонара дар кортон боша нависеншона дар равакак шумода бурда доставка мекунанд ё ки биёен аз наздик бинен нарх навоша ҳама тарафа бинен баъд метавонен ки харидорӣ кунен хушруги спальни гарнитура бинен тамошо бино марамад инами комплекти фасони хушро аз диваншам нишон метам матрасаш бо медицинский 6000 сомон марамад мебилои фасону арзон дар кортон боша корвон сити биёен якум ошёна ира бинен иҷара малака чанд солай шумо да тавсия метим беҳадам борбори хичонай борои хушру доранд арзонай борошон ина диванша диден мана марҳамат ина диванаш беҳад хушрува и чи ай ها طوری سر دیوانی خیلی آیا بعدم خیلی اگ داره با شتنگ داره چه ناست تماشا بینو نرخو ارزونی ارزون مرامت کس ده در کورای حتما بیاین 6000 سومون بینای کاروان سیتی یک ماشینا نزدی امانت بانک داین رقمشون هستای خواهند دستافکتون میکنن خواهند بیاین از نزدیک بینن بروشونا بینن چه خوشای آنای سرش چند سمای анай сери инаи ам духтаро аз баски ҷо камай мисол ҳама чишонак шудаги нестанд 9500 сомонай иҷада спальни гарнитур аз 4500 сомон сар мешава успед кунен духтаро бинависен расмоша мепартояндтуна успед кунен бо нархи дастрас омада харидорӣ кунен аинаи чанд смаи комплект ям 6000 сомон ина бо як комплекти фасони дига духтаро оваиш кати диваниш кати ойна тумбучкош хулас ҳама тарафа 6000 сомон матрасаш медицинский марама дар кортон боша интихоб кунен дар равакак доставкатон кунан духтаро нигоҳ кунед спальни гарнитури фасон барои шумо пешниҳод шудагиай дар корвони сити нархаш 5500 сомон фасониша диден диваншам калони хушрувай аз баски иҷа ҷо камай диванаш нестай шумо нависен расми пураша равонтон мекунанд тумбучкош ойнаш фанераш 5500 сомон матрасаш медицинский беҳад хушру нарх дастрас ҳози боша шумо да анаи модела нишон метам як боракак иша бинен ира бинен чиха хушрувай ибо тамоман новинкай нархаш медонен чанд смай 9000 сомон ая ин нуқтаи савдо да нами спальни гарнитур аз 4500 сомон сар мешава ина биёен духтаро беҳад фасон ира бинен чиха хушру ин 9000ашай уна ойнаш ана баъд инаи шифонери калони хушру дора ана баъд инчунин аз ма диваншам шумода нишон метам диваншам бинен диванаш кушодагиай анаи диваншай фасониша диден духтаро и диваншай матрасаш медицинский поёнакшина штанак дора беҳад хушру марамат дар кортон боша ҳатман дархост кунен интихоб зиёдай нигоҳ кунен каталогошона бинен тамоми намуди спальни гарнитура бо нархи арзон ай ҳами 4500 то 20000 ҳастай метавонен нависеншона расмоша партоен интихоб кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен бинои корвон сити якум ошёна назди амонат банк даян биёен харидорӣ кунен духтаро бурд мекунен нархошон арзонай сандуқу сандуқча тамошо бино баъданам хел ё баяна прокатан ҳаминора ҳозир ма шумода нишон метам нархоша мефаҳмонам дар кортон боша биёен ин сандуқчаҳо чанд сумиян
120 сомон хушругиша бинен. Чанд расветка дора метонен ки иҷа омада ҳам мебел харидорӣ кунен, ҳам подсвет ҳамқи сандуқча бигирен. Беҳад хушрӯ 120 сомон. Ана бад нигоҳ кунен. Ина ин намуд дорам нигоҳ кунен чихе хушрӯ. Ё чандан? 700 сомон тамошобино. Ина беҳад фасонакай. Ози аз берунам нишонтон метиҳем. Мефаҳмонем нархош катиб метавонен омада харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи пажарка духтаро бинои Корвон Сити айкорам бинои Корвон Сити хидиш дая назди амонат банк як мошина. Не поёмдагиё чанда? Чанд? 600 сомон ам қисми поём. Ина нигоҳ кунед. Ина сандуқо 600 сомона. Ина болобдагиё чи? Ана ё 550 сомон. Ай чи? Кандакори. Ана кандакориё 500 сомон. Ина бинен духтаро чихе хушрӯ арзон марҳамат дар кортон боша биёен. Ина духтаро бисёр хоҳиш карда буданд инами сабатҳои шишагира арендаша нишон диҳен. Марҳамат ина бинен барои қандгирӣ буда инаи модел беҳад хушрӯ новинка. Иҷада тортгиракш аст, обгиракш ҳаст. Беҳад хушрӯ баъд либосгирак. Хулас ина сумкаву либосу ҳама чида ҳаст. Мана марҳамат вайшон нархи прокатшон 40 сомона. Ай 40 сомон сар мешад. Марҳамат. Анам хеле тортгирако 40 сомониян. Ана марҳамат дар кортон боша. Ва ира бинен. У якм намуди қандгирака нишон додум ку. Иш бо дигар намуча бинен чихе хушрӯча. Нархошон хулас аз 40 сомон сар мешад. Неҷада боли босмонакшам будая. Манекенишкати. Хулоса духтарако ин намуди сабатоям ҳастай де тажои фасон метавонен дархост кунен доставкатон мекунан ё ки биёен бозори Корвон бинои Корвон Сити якм ошёна назди амонат банк даян нархошон арзонай ина биёен метавонен вай гирен арен прокат гирен хулас